Ассалому алайкум дӯстон, мардам ба ҳама тамошобинои канали Саудо ТВ. ин тараф дӯстон бозори Сафина. Адреса нигоҳ кунед. ин ҳамаро бихонем. Tajik Telecom яке аз беҳтарин домҳое ки дар Тоҷикистон машҳур аст дӯстон, доми Mashrab Group. Бачаҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Торикистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Торикистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хуросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бачаҳои азиз, боротон роӣ кунед, ай Торикистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудааги бачаҳои азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. Маззафуд ина дӯстон нигоҳ кунед. ин тараф киҷо мерава? 45 омад. дал шимерава поликлиника ина баъдан амусо роҳ ба сӯи мошинбозор дар павкаи Фирӯз. ана ҳаминҷа дӯстон мо хонара навор мекунем. ин ҳамин дом да дӯстон хонаи мо ҳай. дом дӯстон аслан 14 ошёна ҳай. хонае ки ман видеош мекунам дар ошёнаи 9 қарор дорад. бо диққат тамошо кунем. фақат сабр карда тамошо кунем. худо хоҳад ҳамин хонаре ки хонаи зурғ дид бачаҳо, беҳтарин вариант ҳай. иса ай тарафи фабрика омадем, бозори Сафина, баъдан ин ҳамин дом мерем. айсо бо нишонтон метавонем бачаҳои азиз тамошо кунем. дӯстони азиз, аз инҷа омадем. ин ҳамин дом дӯстон доми мо ҳай. ин ҳаминҷа қатъи оз медорем бачаҳо, медорем. прямо этажи нӯҳум мерем. доми 14 этажай. ёхнем бачаҳо. детский площадка. ина бародари азиз, дидасен кадом ҳолатда қурда. хулосаи гап дӯстон, марамат варианти чотки гуфтем мардак беҳтарин вариант ҳай. ус мерем, ҳозир ман лифта нишонтон метавонам. лифт қати мебурем, бо 9 этаж мерем, хонаро абзор мекунем бачаҳо. рафтем. дӯстони азиз, ина ҳадази мо, ина дӯстон ду та лифт дорад. медорем ба ина нигоҳ кунед бачаҳои азиз. дӯстои азиза, дар ошёнаи 9 қарор дорем. чихеле ки хай лифта диден, ба лифт биромадем бачаҳои азиз. ин ҳамин дӯстон хонаи мо ҳай. умум масоати умумӣ 63 квадратный метр. ина дӯстон нигоҳ кунед. ай поён хай фикр мекунем диден маъқултон шид. ҷош ҷои зура бачаҳо, ҷошон. бисмиллаҳи раҳмани раҳим. инҷа калидор. баъд дӯстон аму чихеле ки соҳибхона мақсад ба фикри худаш кардагиай, ҳаму хеле нишонтон метавонем, бо худтон чӣ хеле маъқултонай, хеле бо кораш мекунем. вақте ки дохил мешавам дӯстон, ин тараф нигоҳ кунем. баняву ҳоҷатхона якҷоя кардаги дӯстон. хай ғойнагар перегородкаш мекунем худтон. пака якҷоя. корбори сантехникӣ ина дӯстон кардаги. ана иҷара агар ки мисол ма бигирем ба иҷара бачаҳо, агар лишни ма харидор бошам, иҷара мекунам мисол ҳоҷатхона, иҷаша мекунам баня бачаҳо. ишхай бо кори харидор. чӣ хеле ки маъқултон дӯстони азиз. ина маромад. ана иҷа дӯстон як хона. хона як дӯстон. иҷа мешавад дӯстон хонаи да. падабои кадагӣ ҳозира шуд дӯстон тайёр. аммо айни ҳол
корбори ремон рафтестай хай ака мега ки мефурӯшемиш чӣ хеле маъқул шунай харидору дада. ана иҷа бинед дӯстон, иҷа дар, иҷа тиреза, ай ҳамиҷа метавонед прямо бо беруна тамошо кунед хушроак. ина дӯстон хулоса гап нам хеле. ина дӯстон тирезаш, ина паём. иҷа буд якум хона дӯстон. иҷа мешавад дӯстон хонаи дуюм. ина бардро иҷарам бо ҳамто тиреза. шояд ҷара агар хоҳем маҳкам мекунем, маъқул набоша маҳкам намекунем. ҳиҷам просто беруна тамошо кунем бача. дӯстон корбори хай ремонтҳо рафтаста ин ҳолат хеле хулоса дӯстон азиз. лозим боша аз номи канали Савдо ТВ занг бизанед. масоҳаташ 63 метри квадратӣ. 63 квадрат наметр дӯстон. ин ҳамин ҳолат. нархша аниқ мекунем, баъд дӯстон видеоро ҷамъаз мекунем. якта, дута, сета, чорта. иҷа баня ва ҳоҷатхона. навор маълума шумо доёне комментария кунед. дӯстои азиз, нархи хона ҳамин то ҳамин ҳолата кадан ин ҳамин хел агар бихарем мешавад 580 000 сомон. то ин ҳамҷира кадан. або далши агар хоҳен мисол чӣ хеле маъқултона ремонт кадан метавон дӯстон 610 000 сомон. ба хоҳишои шумо чӣ хеле маъқулай ремонтон карда метавон 610 000. ҳамин ҳолат 580 000 сомоне. хулоса агар чӣ гуфтанем боқимонда маълумотҳоро мегирем. мардуми тикток, инстаграм, телеграм, фейсбук лайкҳоро монед, подписатсия кунед. рақамҳои соҳибхона баромагиай дар рӯи экрантон занг занед, омада бинед. то ҳадди имкон хай нишонтон додам хона ки ҷодаем. рақамҳо барои реклама ҳам мондагиай. аписанирам бинед, ҳамаша мемонем бихонем бачаҳо. зинда бошен, раҳмат ки моро тамошо мекунед. ҳаррӯза навор дорем бачаҳо, ҳаррӯза хонаҳоро видео мекунем, навораи моро тамошо кардан гирем. кадомитон хона дорен метавонед муроҷиат кунед. зиндаву сарбаланд бошед.